ҷа ҳам як азда нишон додӣ ба муомилаи хуб бародарҷон да. Як хеле бифаҳмон ки ҳамон мисол хирсандӣ қатъидан хеле ба хирсандӣ кор кунад да. Фаҳмидед бародаро? И дар ҳаёт мешава ҳар як таймо мисол алҳамдулиллоҳ ҳунар дорем ва ҳунар моро наметавонанд гирифта ай дастмон. Ҳамин касб ҳамин ай да. Нони даҳанта ҳеҷ ка гирифта наметавонад. Барои мавзӯи видеои ман, мақсади видеои ман дар бораи ҳамин буд ки вақте ки мисол шумо як ҳунара мисол як азда омӯхтание кӯшиш ка муомилаи хуб қатъи биомӯза вай да. Мисол барои меги бародарҷон инами хеб часпонда мешава. Агар бикушоиша инаи хеле мекушоиша мисол инаи болтак дора, инаи пластмассак дора, заклёпка дора. Вақте ки мисол вай мисол ту намефаҳмӣ нозукиша, вай ҳамин зӯрш мезана, гоҳу зӯр мекуна, мезана